маҷлиси намояндагон тарҳи илова ба қонуни тоҷикистон дар бораи мақомоти амнияти миллиро тасвиб кард. бар асоси ин тағйирот кормандони кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар ҳолатҳои истисноӣ ҳақ доранд ки бидуни иҷоза вориди манзили сокинон шаванд. саид мумин ятимов, раиси кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон, ҳангоми муаррифии ин тарҳи қонун дар парлумон гуфт: чунин муносибати махфикорӣ ва конспиратсияи ниҳоят сангин аз ҷониби гурӯҳҳои террористӣ муносибати баробарвазнро талаб мекунад, яъне махфиёна ворид гаштан ба ҳудудҳое ки дар он ҷо террористҳо мехоҳанд амали ҷинояткории худро ҷорӣ намоянд. раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ гуфт: ҳарчанд дар қонунҳои тоҷикистон дахлнопазирии манзили зисти сокинон дарҷ шудааст, сухан дар бораи таҳдиди мустақими амали террористӣ ба хотири ҳифзи ҷону саломатии аҳолӣ меравад ва ба ин хотир кормандони кумита ҳақ доранд бе ризояти сокинон ва иҷозати додгоҳ ба манзили шаҳрвандон ворид шаванд. шукурҷон зуҳуров, раиси маҷлиси намояндагон, ин суолро матраҳ кард ки дар сурате ки дар манзили шаҳрванд афроди бегуноҳ бошанд, пас зарари ҷуброн чӣ гуна сурат мегирад? ба ин суол Маҳмадалӣ Ватанзода, ёрдамчӣ ва намояндаи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар парлумон посух дод. ва мувофиқи қонунгузории граждании ҷумҳурии Тоҷикистон, зараре ки дар натиҷаи амалиёти мақомоти давлатӣ расонида ба шаҳрванд расонида мешаванд, аз ҷониби давлат ҷуброн карда мешавад. парлумони тоҷикистон рӯзи чоршанбе ба кодекси ҷиноии тоҷикистон низ тағйирот ворид кард ки ҷинояти хиёнат ба давлатро дар бар мегирад. ҳотам Назарзода, муовини аввали додситони куллии Тоҷикистон, ҳангоми муаррифии ин таҳр ки аз ҷониби ҳукумат пешниҳод шудааст, гуфт: ин тағйирот дар мувофиқа ба кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва оҷонсии мубориза бо коррупсия рӯи даст гирифта шудааст. бар асоси тағйирот дар ин қонун, ҳар ходими давлатӣ ва низомӣ ки бо истифода аз мақоми давлатӣ тариқи расона ва интернет ҳаракатҳо ва ғояҳои террористиву ифротгароиро сафед мекунанд, муҷозот хоҳанд шуд.